Ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бор дигар ҳамаи шумоёнро хуш омадед мегӯям ба шабакаи Молбозор. Мана имрӯз партии нав, мана дӯстони азиз, як сарғу ноҷинчаи тоза шведский бародар, тоза шведский сементал бо сементал гибрид аст. Мана дӯстони азиз, адресамон аз ноҳияи Бобоҷон Ғафурови ҷамоати Унҷи, мана аз ноҳияи Бобоҷон Ғафурови ҷамоати Унҷи як сарғу ноҷинчаи зӯр будааст. неки чанд моҳа ако ин? 4 моҳа. Мана дӯстони азиз, 4 моҳа шудаги молчанеки бениҳоят зӯр будааст. мана аллакай ҳалта пистон дорад. мана дӯстони азиз, ба мол кардан хеле беҳтарин аст. мана як бор кушоед чи камтар бошадам раҳ равонем ако. дӯстони азиз, дар вақти роҳ рафтанам гардид ин тарафа ягон хел камбудӣ вуҷуд надорад. мана дӯстони азиз, нархашро чанд сом мегузорем ако? 9500 сомона. 9500 сомон боз камтар муомила дастсафка карда метиҳанд. мана дӯстони азиз, тарафҳои хуҷанд бошад дастсафка бепул. мана дӯстони азиз, бемалол занг занитон, агар дур ҷойҳо бошад боз маслиҳат мекунем. мана дӯстони азиз, як сарғу ноҷинча ким гирад барака ёбад.